تو میدونی خیلی ماشینا دا بسیار شدگی برات خیلی ماشین خوجا بسیار بد این که مکنه نطوری ته خیلی گلوی دیونکی هر روز برام گریه میکرد خیلی سنقتی ششقی کنم نه تو برحمی در دل ما نمیفهمی نه توای گریه کرد که شبوز جون بهتر نمیتونم بهتر زندگی کردن نمیتونم اولی بکفش 3 نیا در سال 2026 باید مزام بگیرم کنم نه که یه سیو تا پدرکم بگیرم شوا من دانشگاه میته گشنه نه خیلی تراما اگه خیلی اورود نیستی تا گرین سیمپاتیشنی پاتسانی این مرده که نمیخوام پیش رویشه میفورم لقمه دهن این نمیرم ما بگیرم میفورم زندگی خش نداشته باشه یا سخن که 30,000 لایک ده ایفون 16 تای برات برادرو یک سخن میکنم با دقت گوش کنید تمام خب نگاه کنید بچه‌ها در описание و در комментария ссылкаи телеграм канали муҳтарам Фирдавс ТВ бародари ман закрепит кардага инҷада QR кода инҷада бо номша Фирдавс ТВ бозии нави нав сета мошини БКГ дта Kia Sportage ва Hyundai Santa Fe ята Sportage 11 сола ята дигаш 17 сола марҳамат ин оптом общий коми дар бозиё иштирок мекунад дар бозиёи дига бародаро иштирок мекунад ҳама каса медоим айнои ман нами телеграм каналда подписка мекунем ва таҳора мехарему дар бозиёи мо иштирок мекунем раҳмат калон миннатдор бо ҳурмату эҳтиром Рустам Ашуров ина дар тори монтажи анами видео штагим как раз будем как мы там мешаем анами видео сармашам хоп рафтем вайнак ассалому алейкум номи ман Рустам Ашуров ва шумо айни замон дар программаи дар барномаи чах гапу чап қарор доред лекин ин барнома аз барномаҳои гузашта хеле фарқият дора барои чӣ барои оне ки дар ӯ барномаҳо 3-4 нафар буданд дар ин барнома як дона одам мешава ва ин одама номаш Шаҳбоз 2211 ва мо ҳозир бе иҷозат бе ҳичи кӯчаи Шаҳбоз омадем занг задем карочи телефона намебардора намедонам барои чӣ барои оне ки хеле хайпи калон шид яда проблемам шиду не ки шигр агар видеои моро ҳозир шумо тамошо кардаиста бошед значит коромо чоткия ва шумо да сразу ҳамин сари барномада гуфтанем ки раҳмати каппа калон барои полностью чӣ дастгирие ки кардем статистикаи барномаи чахчах гапу чапа гуфта мезгарам полностью статистикаи просмотрои чахчах гапу чап тикток инстаграм ютуб ва ғайра дигар платформаҳо зиёда аз 50 миллион шуд ай ҳамин хотир як ҷаҳон ташаккур мо ҳозир медроем пеши Шаҳбоз Шаҳбоз ай дарш вибна Шаҳбоз ассалому алейкум брат вақати бозӣ чӣ омадӣ беиҷозат омадем сози хубӣ номи ман Рустам баро хубам асос як дақиқа вақтона мегирам бародаро ба таваҷҷӯҳи ҳамаи шумо каме ҳам бошам майда хирсандаи хидма кади шумо делитса карданем майда тиҷоратча барои хидм ҳӯй кардам бо ҳамкории совместно блогери Узбекистон муҳтарам Рустам Раҳмонов дар шаҳри Санкт-Петербург авиакассаи личнаи хидма ҳӯй кардам марҳамат ана адесош ҳама қасол блогери мекунам бисёр авиакассо лично мада муроҷиат кардаган ягон каса реклама кардаги нестам барои чӣ сабаб дора барое ки бисёриёш шуримури сахт доштанд ай ҳамин хотир ина рӯзе омад ки коми мара ҳама қасол мешноса коми мада бувай дора любойта мере ина сетта адрес сетта авиакассаи личнаи хидм медроен фамин адрес кат мерен сетта авиакассара меёвен баъд аз он билет мехаред ғайр аз и онлайн ҳам дора ғайр аз и пересечения граница коми рафта омадани хали мошин кати 4 сутка намерену
чанд соатда мепаред мен билетҳои арзонаки чотки марҳамат номерошам навистагиами занг мезанед номи авиакасса Ашуруф Airlines шуморо гӯш дорад гуфта анамихе ҷавобтон метавад. Хулоси гап 100% не 1000% гарантия на айноми хидм ҳаматон оптим мерен марҳамат авиакассаи ма ва криптои авиакассаи моро харид мекунед. Раҳмат кавон. бародарои шаҳбозе ки гуфтен бача тра кофтестиян баъди барномаи чахчага учаб я намуди популярни шудагие ки ҳама мега шаҳбоза биёр бе иҷозат омадем телефонот киштагӣ брат агар иҷозат боша намира да ягон ҷо бичаспонам ака ма кор дорум ма кор борум бисёра брат гӯш кар ман як барнома дорум брат вақт надорум ака майли вақт надошам мира мо намеқа камтар гап занем не тари намешавад чӣ кор дорӣ чӣ аст кор бори ма бисёра охи чӣ кор дорӣ мегам ку мақсад шоирони бузург гуфтан ки мақсад время никогда не за что не тратим время деньги гуфтасти время деньги стоит да яъне лой гуфтасти о брат лой проблема нест чахчақ мекунем ты иҷозат метӣ ки намира монем баъд камтар суҳбат кунем хоб барое ки намиҷа чӣ одаме ки ост тамошо кардастай а любой ҷо маро навистагиан шаҳбоз гиҷодай куда пропал после барномаи чахчақ гапучап тамом проблема нест чӣ хели брат рохоб ҳамасос чӣ намекунем чӣ бичоски мақсад гонорари хеле пас наметунем розӣ карда метунем хи хай брат айбуда як рӯз мо мебуроем мебуром дорум исуса вот короче ҳамин тра розӣ кунам шид ҳамита довольни бурай шид хоб агар не ман чизе бигум амуро мекунӣ рӯз хоб хона кие хона да ҳеч кам биё бадро биё брат биё нигоҳ кунем бачако бисёриҳои шумо шаҳбоз 2211 дар видео мебинем ва хеле мекунем ки ягон хинами приколиста ёки дар ҳаёт ҳам хеле бисёр одам мегӯянд ку намайдам мегӯянд ягон дна чи ҳайвони мегӯянд ку тра бисёр одам хел мекунад дар ҳаёта на хеле чи мега несерьёзный фаҳмидӣ мақсади ин барнома тра ҳақиқӣ шаҳбоза нишон додан фаҳмидӣ шаҳбоз 2211 не ҳақиқӣ шаҳбозе ки намин дар хонаш чӣ хел зиндагӣ мекунад кати падару модар чӣ хел мешина кати мисол бе камера чӣ хеле суҳбат мекунад фаҳмидӣ агар иҷозат боша братам кам хоната нишон де шароити зиндагита мухлисот бубинам проблема нест ман кам чӣ чизе надорам ки ба ҷо бакунам тамом ин хонаи хитай хонаи хидмати падар худорамати падар иҷа чие иҷа ка хонае ки мақсад созиш карда будем ростии гава бидурем биё ака беташвиш воҳ ира бине ира би космос навистай бача биё и чӣ хонае брат хонае ки бояд ман созиш кунам ака ин намиҷа на чизаш кардам ка худора шигр бад нест мақсад чӣ созиш бояд кунӣ иҷа бояд ремонт кунӣ правильно чива накардиша чива намекуниша бояд хонаро ремонт мекунам ростии гап ака шароит нест камакаги хеле чиш нест камакаг ёки вообще нест вообще нест яъне қайки меён ки пали света пали ово пали мусор метан пали налог метан чӣ меён дахили кардистен ҷия дардам брат ани пешхе серьёзно значит иҷа бояд ремонт кунӣ правильно иҷа ту чанқа биё оператор биё брат ираби ту чанқа сари сол шудагӣ чанқа чи надромада ираби пусидай хонад брат неки деволаша хай кадагӣ правильно иҷа медани ремонти чие ҳам як линони мезани корочи патолога соз мекунӣ инаҷа як телек мезани инаҷа як компютер пад офис мешава брат офис мекунам хеле хоҳам хайна ин хона ишани хона удобсая хона да мақсад бахшиш ай сабабе ки дсп иҷа мақсад омечака гипсокартон дсп гуфтаам гипсокартон мақсад бояд мезаде ка ма он қадар
даромади соз надорум акай русто. بیا برات بدروی خونه‌ش نگاه کن. کارش نگاه کن. اینجا خونه правильно؟ اینجا دا آدم زندگی میکنن. آدم زندگی میکنن. اینجا просто در خاطری که مثلا شرایط نیست، زمین روز هم هیچی نیست. правильно؟ اگر نه خونه. بالا را نشون تیکا. نگاه کن. اینجا. از اینجا برای ساز کنی اینجا آب میشه کن. آکا. و نگاه کن یاد دونا گیفت کارتون زده نتونستی. سیگاب خیلی میفهمم که سیستم خلاص ما حسابه که مقصد هم کار بوری ما دامی درون اینترنت в общем گوش کن خانه را خودت میخونی خرانده خانه خودتی حرکت میکنی که مثال یا برده نان بدروی بیاری نمیکچی نمینوشی یکم خیلی چیز لیشنی نمیکنی همین یافتگی تا میبری خانه правильно راسیگاب ما نه خیلی چیزای غیر قانونی در مقصد دست ندارم این سوال ما برای چی دونستم بسیار رولیکات خیلی هر خیلی چخچخ میکنه که بسیار آدمایی که خود چون ده همی کارن فهمیدی خیلی میکنن کارش کیفی سخت ایست و سوده فقط همین خاطر گفتم که بچه‌ها همین شعبوز خیلی شیر میشناسم مثال غیر از چای کبود خریش دیگه یگان شنیدم تمام اینجا понятно با چی داری برات اینجا بعد اون سوختا که пожар شده این رابی пожар شده با ایسر نه установка کنیم خیلی دور اشگر خونه در نگرفت ما اومدم که در گرفته بایر گرفته جای خوابی خیلی جده جای خوابی خدمه که خیلی کم نه اگر اجازه باشه بدروی اجازه نباشه زنگ نیست بخیر نه زنگ نیست ما گوش که بردک چیزی تو نداری زن ندارم خیلی مقصد بردک خیلی سهره بزنم خیلی بیا برات بیا دن بزن اکسکلوزیو خانه خوابی کامنتایی شهباز 2211 بیا اکا بدرو بیا اکا اینا سرد درآمده برابر جای نمازش جای نماز گیبرد نجیقیمش نه گیریمش همجا زندگی میکنه این خانه خطه правильно شهباز درباره خانه نقل که خیلی پیچکا понятно دیدیم که خیلی این کامنت فقط خدمت روی правильно خیلی ناموس نمیخونده اوکی молодец ти чего когда я ты на самом деле дарка дестай миллионы действительно برای چی نمیدونم کسال بودی فهمیدیم صورتو تا دیدیم مثلا چند قشنگ مقصد خیلی خوبی چی نکنیم خب نبرمادیم زنش این جای خودته اینجا جای خوب این جای دودمه ده خود زندگی میگه خودت خوب میکنه خودم توقع شد خودت توقع خیلی بولیش اجازه ته بیم که به تشویش اینا حاضی میبینیم شهبازه خونهش در شکاف شوی میکنیم این اکسکلوزیو आहे اگر ترسی کم بیاویم براتان عیبی نیسته لباس هم بیاویم عیبی نیسته خالی بده خالی بده من کپشوکی بسیار ندارم اما کپشوکی اینجا باردک هم اینجاش هم خالی بده اینجا خیلی همین چیزو باید کنم برودگیرک خیلی شوسته خیلی هم برادرها چی میکنن کم گریت میکنن او یه دسته خیلی خلط داشته برات в общем زندگی شهباز کردی نشناس شدستیم شهباز برات خیلی میکنم آدمایی که ترا حرمت و عزت و میفراشونم ترا تماشا کنه کمی هم باشه حیاتی زندگی نستایشید کروچی با خبر شدستان خیلی ساز نه خیلی شرایط خیلی باش نباشه یا بردن نان داری در وطن خدمانی هم برات تمام خیلی کام نتر باشه تمام این چیه این گوارا ایران باید کنم خودت بود دوروی مایدکیم همینه خودت خواه کردگی ما رمیت دارم گواره در خونه این منم ای خدمه نیت کردگیم که فرزند دار شوم انشالله خدا وقتی ما مایده بدم خونه و داریم در گرفته بود بعد ای گواره ما جدا شدیم دا گوش که ما در آفیس نفردیسته این سخت در کردسته خیلی باید عذاب کرد چی کردسته سرد سوال گوش کم چی خیلی که در سری برنامه گفتم ای خونه در اومدم
ҳамин Шаҳбоз 22-11 натури те хеле галуи девинаки клоуни ёки чихели ты вообще хеле дар ҳаёт нормальне ку инама кетра чанд қашт мешиносӣ ина вазит мисол девонагӣ накардаисти ку газуим пазуим накардаисти ку ҳамира одамо да каме ҳам боша дар бораи худат дар бораи саломатит ду сухан гуфта бизгар брат бародару ва дӯстон хая ки ин мардами хидмон чихе бугум мардами хидмон чизи серьёзнира ба худшо намегира чизои серьёзнира это честный мақсад серьёзный гап айда вақте ки шӯхӣ прикол мекунӣ дар ҳамин соат ки вақте ки рафтем мо ки даст ки задем ин мардам мақсад мара хусусан айрӯи бисёр шӯхиҳои хеле зур мекунам ки таби мардам таби вес планета мақсад хаш мешава одами ғариб берин ай ғариб давлатҳои хориҷа лабои бародару дӯсту ва по ако додару бо аймуда дальнейшин старшиҳо ҳастан падар модарону ким нигаҳмон мекунад падар модарои ҳамаи тоҷико мақсад ман ҳамчун падар модари худам ҳис мекунам ман мақсад итари одам нестам ки ба оча як казге ёки ба ота як казге ягон гапи лишни гап занам ман ҳамчун дили ман хеле дилайки мақсад инами саҳар очаитара дидам очаҷон гуфтам бале ман инами тари одамам ки очаи любой каса ба худам оча медонам ҳамамо бояд ҳам хеле бошем лекин мо интари нестем мардами худмо интари аврашад сакада наметавонад ман фаҳмидам и гапа ки ҷо бурдасти яъне ки тарафҳои комментария бурдасти одамое ки мисол хулиганӣ мекунад ман нафаҳмидам ки ҷо та гапа бурдасти бисёртар ҷавону медуранд айговарагӣ сар мекунанд то бобита то ҳама хидоронатиҳои таи замина ҳама хеле одамо да ты ба мафкураи Шаҳбоз чӣ гуфтанӣ ба фикри шахсии ман дар мардами хидмон дар мардами тоҷик ин чиз вообще такон арзанда нест ки модари як одами дига мақсад дар онҷа дахл надора модари ҳамон инсона ёки хидоронатии падара ёки хусусан вулбои семья вулбои хештаво ба хезан задиват кунад хусусан худта вақте мисол ҳақорат мекунад задиват мекунад хеле қард мекунад мара қар мекунад чиба намекунад иминам хеле вақт дар Шаҳбозҷон пеши гапат ҳай вақте мисол ҳақоратат мекунанд ку ҳақоратат мекунанд хеле эҳсосиёт мешавад айдун ягон хеле шер мегӯяд ягон хеле паланг бедор мешавад ки ҳамон одам мисол дар пешат боша чӣ кораш мекунӣ ҳама хеле момента хеле момента ҳеҷ кор намекунӣ ака тамом окей як саволи дига нигоҳ кун меган ку ҷавоби сак сукут окей як саволи дига сразу дар сарам омад ҳамиқа як сол ду сол нест не соҳаи интернета хеле 4 сол мешавад одамое ҳастанд ки мисол ҳақорат мекунанд шидагие ки дар берун рафтаисти ягон кас мебия ҳамин ҳақоратҳоро мегӯяд ёки дар руд ин минаму намефоҳита гуфта хит кардем дар руд омада ягон кас ҳақорат кардаги хетиро ягон хетира дидаги дар ҳаёт нигаҳ кака ман ростии гап худора шига одамое ки ра дидагим дар дарин коммент ҳақорат кардагиам задиват кардагиам ҳамон одамое нахе рӯпарӯ дидагиам и система и кор мақсад хела пеш давада чанд сол пеш дидагим бо омадаги нахе даста салом кардаги салом алейкум акай Шаҳбозҷон мо фанати хитем мо мақсад мухлиси хитем ака атак берун ягон кас омада гӯш кард чӣ хеле видео мекунӣ гуфта ты ҷанг кардаги нестай задагӣ нестай ва ғайра хеле кор шидаги нестай ба валлои қасам ин кор вообще такор рух додаги нестай дар ман барое ки видеое ки мекунам
ягон каза зарал намерасад. ягон каза на зарар дора, на ба шахсияти як казига кор дора, на ба зиндагии як казига ки чӣ таре зиндагӣ мекунад, ки чӣ таре жид мекуна мехира мегарда, вообще парои чӣ надорам. Анака 1 дақиқа видеора пауза мекунем ва шумода як савол. Где-то 10 минут 15 минути барномамо вроде гузашт, правильно? Аз суҳбатҳои Шаҳбоз шумо чӣ фикр доред? Яъне ки Шаҳбоз ам хеле лалала балабол клоунай ё ин ки на более-менее уже дига одамай? Дар комментария ҳатман фикротон нависен. Хай мебурем брат, комментар. Хай брат, ҳами ман хиёл мекунам комментари ман паштиам хеле марам зан надорам брат. Ҳами ҳама чи фридагӣ ози ҷеда кам исуси кини як комментари чот ки мешава брат. Як хело ҳамирам надорам квартира местан. Ты хонаи хитай охя. Худо базро бошигар. Мақсад айсарам он кака. Ҳами як дан нунан бошао, дан ватани худат боши. О, вот, видишь, хорошо излагаешь. Ма берун айҷа бо чӣ кам ака буромадам ғарибӣ рафтам. Ғарибӣ рафтам, дар ғарибӣ. Ғарибӣ киҷо рафтӣ? Россия рафтӣ? Россия ака. Россия рафтам 6 моҳ кор кардам. Ҳамин наздикида ёки пеш аино? Пеш аи вақто чанд сол пеш? Недавно чанд ка пеш, 6 моҳ пеш. Якум рафтӣ Россияда? Якум рафтам. Чикор кардӣ Россияда? Завода кор мекардам ака. Заводи компот ки хусусан бисёртар. Мақсад ман якум боре рафта будам, ягон чизе ҳам Москва ба чизи качествои Тоҷикистон намебурад. Айсар формаш сар мекунем ба хурданию ба тем более хурдан накош. Чӣ кор мекардӣ? Оиле ки чанд чизи Тоҷикистон, мақсад ами хурдани ами Тоҷикистон бениҳоят дар дараҷаи олӣ қарор дорад ка иҷара мехӯрӣ, мақсад чувствовать мекунӣ ки хурдая чӣ. В общем ғарибиро чашидӣ, омадӣ ва хит кардӣ ғарибӣ чашидам. Онам видеое ки ароба дошти, чӣ дошти? Ароба. Ҳамон дар Россия. Завода ака. Ҳамон дар Россия шидагӣ. Мо истодози як таклиф дорам брат. Ман медонам ки ту ҳаёти боира нағз мебинӣ, дӯст медорӣ хеле там. ҳаёти боира нағз намебинам ака. ҳавас мекунӣ? ҳаваса надорам ака. Мегӯям фикри камбағалиро накунӣ, мегӯям фикри боира бикунӣ. И гап запрещено. Барои чӣ бугу ака? Барои чӣ? Барои чӣ ки мақсад агар мардами хидмон ҳамаш ки бой шава, кӣ кор мекунад? хизмати ватан модара кӣ мекунад? Биё. Там хизмат кардӣ? Ман худам хизмат намудам. Шигронаи Алло 2 сол зиёд хизматам кардам. Хорошо, нигоҳ кунед, нахози хизмат гуфтӣ, дар бораи хизмат ду дона суҳбат кунем. Ҳама меай хизмат менола. Хизмат итарай, утарай. Ку ҳами гарча хай хизмат мерай ватана хизмат чаки кади хай там чия бача ки аста яда шабалог мекиди окей и чизора мемонем. Лекин все равно чизои плюс дора кунед ки хизмат кади омади плюс барои худат чӣ ёфтӣ, чӣ гирифтӣ? Плюсуш як чизае ки мардак ҳамун мардак кира мегӯянд ки мераванд бе ягон грезогрез, бе ягон кашокаш дабравони сидқан. Чихеле ки ман дабравони рафтам, сидқан рафтам. Дамо 2 саф мондам, права пешниҳод кардам. Баъди ҳамун пешниҳоди карди дабравонию моҳи апрел даме сафарбар мешаванд, мераванд. Ноябрски бо ноябр да мақсад мераванд. 2 випуск дорад. Ба хулос хизмат чизи беҳтаринае ки ҳамун мардак кира мегӯянд ки дар ватанаш содиқона хизмат мекунад. В любом случае хеле бақувват шидӣ омадӣ, правильно? Ҳамин хизматда чӣ хеле бош набошад фоидаат кард? Одамое ки бачаҳое ки ёши ки ҳозир мисол хизмат кардагӣ нестан ё ки хиёле мекунанд хизмат ҳуй хурдан дар кораи ҳавоида чӣ савет дода метавонед хизмат кунанд? Чене ки бародару ва дӯсто, чене ки ами саркашаи хизмати ҳарбияи хизмати хусусан мегӯем қарзи шаҳрвандитон мақсад мегрезен 10 сол 15 сол умртона мақсад незашто чӣ мекунем дамобайни бизнес, дамобайни кор фаъолият, дамобайни свадба мақсад тӯи тамошуда яке меқапа мебарад хизмат. Безебая. Гарени абидния. Аюда хуб бош. Пеш аями кор бора сар кардам, пеш аями степенои боло рафтана мақсад мера якам
қарзи шаҳрвандӣ таҷруба мекунӣ. қарзи шаҳрвандита ин қарзи ҳар як шаҳрванд шербачаи тоҷикае ки мақсад қарз шаҳрдо мекунад дар ҳамин ватан. Окей. В общем, бачако, коме. Жиланкаи ай хизмат хуй хурда надора, лучше бесте. Мақсад не бародар мега ки инами Шаҳбоз шумо мега ира би чихи хароба ира би инами ҳама ҷош маи бай фаҳмид инами одам гуфтезаги брен любой хе хизмат не мужик брат хизмат по-любому ҷай оли қарор дора шербачако. тем более озя иначе не хурданакош ҳамаш сери ҳама чи сери пришку действительно ман хиёл мекунам ки дар ҳамин инами хонаи шахси ман уҷа зудтарай Аю да барам оз я бурга хизмат кунам. Кайфая. Барои ки 4 вақт авқоти гарм. Короче, шароити хизмат чот гепрай. Да дараҷаи оли қарор дорад. В общем, советет бренд хизмат кунем бача. Ҳамин пацанако ёш ҳама каса dabravoni бренд хизмат кунем. Шаҳбозҷон. Қарзи шаҳрвандира. Шаҳбозҷон. Тада. Як таклиф дорум. Фаҳмидед? Барномамо дар ҳамиҷа тамом намешавад. Ҳозир матра як илтимос мекунам, як либосакота мепӯшӣ, матра мебарам катаца мекунем шаҳрда. Тамом кама гуфтум ку мақсад время никогда не опаздывает. Яъне гапи лой. Барномаи чахчах гапучапа аҳамият додем хеле титту девона шид. Слишком бад. ҳаму барномара вот короче чӣ кардӣ чӣ мегам обод кардӣ вот естественно уҷада бу бачако будан мисол Мадина буду бобои Қан буду Зебес буду Фарух буду лекин дуюм часта именно барои ту тамошо карданд вот сеюм часта именно барои ту тамошо карданд ва хостанд ки ин барои фақат баромад кунӣ ҳамин хотир ози рейтинги худат братан космос дай ҳамин хотир брат тумада дар кори пуш мерем брат. Тамом шербач. Хоб. В общем, бачако, айни замон мо дар таи хонаи Шаҳбозем. Шаҳбоз ози хича утюг када прическои 22-11 када меброя. Интизорем. Сара форма саги ая? Саги яъне солидный. Богатый человек в мире, это называется космос, Мандалазия, как ракета. И ракета чай хтач? Ракета чай ирӯз дар хизмати тай брат. Тамом базара нету да? Всё чётки да? Всё чётки братан. Сумарный, пумарный, розиги, позиги ҳамаша братан. Есть да, деньги есть да? О, кисата ирӯз пур мекунем. Брат. Базара нету да. Ӯ як рӯз гуфти ку состояние чота зур шидеста гуфти ку состояние ма брат ай ту вобаста ту мада контент мети брат ман ина хелик мошинуда тра катаца мекунам ошучава ка дари Шаҳбоз 22-11 худам лично ҳуиш мекунам базара нету ка гӯшки брат бес туда ягон бор дар ҳуй кардаган брат ғайр аз барнома ина хеле бо ҳурмату эҳтиром ина хеле Уй ка ягонуз нишон дед мака. Блад. Ҳама барномаи ма давохи, уй кадаган. Не, бо беғарз ю барном. Хай уша бад нишон мети короче. И телефон чанда иди? 14 Pro ака. 14 Pro. Ма ҳолам 12 кади гаштам брат. Соза состояниятам, соз шидестай. Ма ира ҳеҷ камада падарка на. Хеле хайде. Ира ма меҳнат кам харидам. 300,000 русидам машкара ҳаҷ рӯи кам рафома. Гӯшка. Ҳозир iPhone чанд бромадагай? 16 бромадагай. Ти 14 да ё? 14. Ду поколения ақиб дай? Ина ма ваъда метам инами видео. Агар ҳозир чанқа бигем 30,000 биё. 30,000 лайк бигира iPhone 16 навхел мерам ай магазин бо контент мекунам iPhone 16. Я сухан ки 30,000 лайк да iPhone 16 ай тай брат. Марда чихеле ки мақсад согласоват каде действительно ма мақсад гапто надорум сидқан якмин дараҷа мардуми ғариб беран ай Тоҷикистон одамо да чисто уважение Шаҳбоз даде як барои одамое ки да ҳами хусусан чахчах гапча барномае ки гузаронда будем слишком ба зриватель рафта ин барномаша бояд зриватель бояд брава
ما همه گپ همیره که ما میتونیم قپیده یا که نه مقصد چی گپ شد که 16 پرو مکس مقصده پرومکس فراد پرو پرومکس خیلی، برادر پرو مکس، نه فراد پرو مکس. پرومکس فرق نداره یا 1000 سون 2000 آه. رازنیce داره من براتان تو در ما باشی 2000 براتان رازنیce مقصد نیست 30,000 لایک پراسموتر نه پراسموتر فرق نداره چنخه 30,000 لایک بچه‌ها اشو 30,000 بسته لایک. اگر که فراتون شهباز دد 11 айфони 14 ба 16 личная ма подарка мешава брата бо ранги дигаро и телефонда намегирам и телефон братан дар хидмат места фамиди рабочий мекуним уша личный 30,000 лайк да братан iPhone 16 ихтай 30,000 лайк мардум бетараф намемونه мезане нами ҳамаш ба хотири шабоз дада як ва ба хотири акай рустам машуров ки барномааш хела да дараҷаи оли қарор дора рафтем брат рафтем хусам мерем дар нишин ты упара мешини брат овака хоб рафтем шабоз давила чанд касе давила 6 нафарем ака се духтару се бача се духтар ҳастай се бача ҳастай ты кадомиши май ҳама кенҷакиям ҳама кенҷагиши ту илама хеле дури насани дар кадиста миёнад миёнам базе ой на ту медони хеле мошинада бисёр шидагӣ брат хеле мошинаи хуруҷа бисёри бад ай мекунем ака туист бугин хидмани оилата ки нигоҳ мекунад фақат худ нигоҳ мекунӣ правилна акатам хай ҳаста ёрдам он хай дар давлатҳои хориҷиён ака корбори зиндагии хичун қатиям ҳамин зан ки мегирӣ мақсад ай пас зиндагиит мешавад дигар чӣ кор мекунӣ чӣ кор мекунӣ ягон ҷода официально ягон ҷода кор мекунӣ оилакакӣ оилакакӣ чанд ҷо мақсад приглашат кардагиам кор кардагим нестимаи сабабе ки оилакаш пастай маош дар дараҷаи паст қарор дора хулас накардам ман он маоша не за что меёбам бе ҳеҷ хеле бозӣ карда меёбед правилно вот як моҳда чанд қа меёбӣ яка як моҳда ба ҳисоби ман тотаи ҳами 10,000 сомон ранг ҳами оиликои хидмат агар корам кунӣ ҳамон қапашти меёбӣ ё ки камтара оиликози камтара 10,000 сомон фаҳмо як саволе метавонам ба фикрам ягон кас ин савол додагӣ нестай агар ман мехоҳам ягон ҷода ягон рӯз маро таклиф кунанд мада савол бутанд ки ҳеҷ ка маро таклиф намекунам ман ҳамин савол наметавонам вот ай ҳама рӯзи бадтаринат кадом рӯз буд ва кадом вақт буд чанд сола буди шояд ай вақтҳои кӯдакит боша шояд ай як сол пеш боша шояд ҳозир боша ҳамин бадтарине ки ҳамин уже ай ҳама рӯзи бадтарин ки ҳам брат мегуфтам бачаи ча мегуфтам дар хона мебурдам нигараш мекунам дар хона овнони хонара зиёд бисёр хӯрдагия ҳамини даунашда буд ман мехостам пешравӣ бикунам он намехост ман пеш бирам ҷурагарӣ бачаи чагарӣ ҳамаш хусусан ман мақсад ай чизи шахсии худам гап мезанам дар бораи ҷурагарӣ гап задисти ай ҳама рӯзи ҳами бадтаринам ҳами ҷурабозие ки мақсад ман ҳами 4-5 сола ки ман ҷурагарӣ кардам ҳечи ток наёфтам ай пашти ҳам ҷурам ай пашти ҳам кентам ки мақсад бачаи ча мегуфтамаш хона да бишин бихир мақсад хирда хироб ая тарелка мехӯрден ая вилка мехӯрден я тика нона дилица мекарден ҳададитат кард бисёр дастгириё кардем бисёртар дастгириё кардам бо ирӯзаш дахестай биромада парвистивида видеообрашение кардае ки шабоз корнамаке шабоз итария шабоз утария типа ки худаш прав худаш ҳаққай як бута ба гуфти худаш ҳаққай ҳатак ма ки хай нони додагимона таъна намекунем и самасаятила и ҳами видеоро ӯ мебиноли хулас яъне ки коре ки ҳамон нисбат ба ту кард хиёл мекунӣ ки
ай ҳама бадтарин рӯзат буд. ай ҳама бадтарин рӯзум буд. ай ҳама 3-4 сола ки ман мақсад қатъиш дӯстию рафиқӣ кардам. ай ҳама чизи пасттарина ҳамун одам кард ки дар ақли ман ҳамаи зиндагии хиёнатат кард. ҳамаи зиндагии хонаш ай пашти ман буд. Мисол ки лубохи обеспечер шуд мекардам. ман наира бигӣ ба ӯ дигара бар, иша бигӣ ба ӯ раба, иша бигӣ ба ин раба. ба бой семияш мақсад обеспечер. бачака узр зиёд камтара касалам. дар семияи ман хусусан ягон кор кардаги нестай. яъне ки тада фоидааш омадаги нестай. фоидааш омадаги нест. хулас инам тариқ кора карда ки дар инами 3-4 сол ки ман агар хадам ба ягон одами дига мешидам, ман мумкин ки ҳозиража соҳиби мошини шахсии хидмат доштам. агар ӯра ёрдам намекардӣ, агар ӯра нигаҳ ё ки ягон одами дига мешида барат. не то ки ягон одами дига, хусусан ҳамон одам. медони Шаҳбоз, ҳозир ман саволе додам, нигоҳ ки рӯзи бадтарин гуфтам. рӯзи бадтарина айтанти дига одам мешида ки ман мешидам ҳамчун ё ки хусусан ман мешидам. медони ягон ғарибира нақл мекардам, да берун мондаму, бесум мондаму, там мисол галодни будаму. рӯзи бадтарин бояд даи чиз бояд ози ман мегум куҷо бурдастам савола. яъне ки ягон одами дига агар савол бити рӯзи бадтарин ягон тема нақл мекунада, ҳатто иҷа ҳамун бародари бывший там мисол нақл кардастику, фаҳмиди? ҳозир ман представить кардастам ки насколько ӯ одам гнилой будае ки тра западло кардагие ки ту рӯзи бадтарин та именно ҳамура пример оварди. братан аҳсан ва чӣ мегӯяд ку мутаассифона я сожалею мегӯяд ку, фаҳмиди? вот ки ҳам хеле бародар доштай. ана ки гуфтем гузаштем у бародарта, ту метавонӣ дар чӣ гап занӣ? бадтаринам ака дами дар ғарибӣ айс пили патентам омада буд. айс пили гостиницам омада буд. бо чи айс пили питаник пили надоштам ака. ҳам гишна бадӣ, ҳам қариб бехона бояд монӣ, ҳам патента сум надорӣ. ман яккам бора рафта будам, яккам бора ҳами шатара резка хӯрдум да. ай пашти ки ай пашти ҳами ҷурам. именно бо ҳами ҷурат. инам катид буд? қатъин буд. мақсад незашу рафтем, сӯхтем омадем. сӯхтем. нагӯй ҳами бурдак ма. қатиш рафтем, дикаса рафтем. набурдак ма мара ҳеҷ вақт аҷиба ки хидаш яй аст ман мақсад чӣ намекунам ки бага май наира шавлиё мегӣ ё ки мада не мада ната ма хидорашага ма эҳтиёҷ ба ҳеҷ кас ҳам нестам ака. ақаллан ҳамун компютер ки очонда намебури ягон дастша сафед кунӣ як дуои оҷира бигирӣ намекард. ҳамин хеле корҳои хайра садақатро намекард. хусусан ҳамин бошав бахирама ҷебаки мардума фаҳм бикунем бигирем. ман мегардам мегӯм ин чиз мода намега та хабка мега ма иҷа ҳастам ага бидам. ну так да окей. мақсади ғарибӣ равид чӣ буд? ғарибӣ рафтам, мақсади ғарибӣ рафтам. сумкоркунӣ ё ки рафта айқафои лицо сумкоркунӣ буд? не айқафои лицом палкоркунӣ нарафтам ма ки мақсад ма оҷа барам бахирама нушу неъмат майрӯи миллион боша ки ман дам бигирам багардам мақсад адихат кунам. мақсади ма кор ба як нияти нек бад ака ки хай шекронаи алло ба ҳеҷ чиам нарасида бошум ба ҳамун як чунин чизе ки қадрати ҳамун дора мо иҷро кардем. ай бисёри одам буда мақсад результат задам ака. як чӣ ҷамъ кардӣ? не ҷамъ накам ма онқадр ҷамъ кунира ма ба фикри ма результат гуфта ту чӣ дар назар дорӣ? результат ки мақсад бахшиш бачаҳо я бор дига мазам нест. кампири очама ҳаҷрӯи кардӣ. молодец брат. бешхози модарҷон ҳоҷӣ шидагиай? биби ҳоҷӣ шидагиай. худо рашагар ба ҳамеш худат рӯӣ кардӣ? ин телефон ака
نمی‌خواد результат زدم که اینم результати غریبیه. آه результати غریبی است. این اوجه خریدی که جا اومدی خریدی؟ ایرا اینجا خریدم. ایرا خریدم و اومدم با خونه را لو دانش بو خیا کم بیش سوزش کنم. خدا را شکر بد نیست. یا بار دیگه خاطر رسون میکنم بچه‌ها اگر همین ویدیو 30,000 تا لایک بگیره شابوس آیفون 14 16 پرو مکس دا برات алиш میکنیم. سراز автомат هم 30,000 لایک میشه تو من زنگ میزنم میگه گوش که 30,000 لایک اسکرین شما در روی میکنی نه برات؟ تمام کن. یعنی میزنیم 30,000 لایک مردم دریغ نداریم بزنین همی اکای رستم مشروف هم مقصد دستلویش بمونه. او دستلو هم بخپا کروشه. شابوس تو چی فکر داری سوم یعنی پل یعنی دنگ یعنی دلار بخت میبیاره؟ نه فکری تو فقط شخصی تو؟ فکر شخصی ما پلی بسیار آدم بیره میکنه یک آدم خوشبختیش هم میسونه ده سیمین درجه بالبوی کار دست میزنی برای مقصد نمی پل که داری بالبوی کار دست میزنی سه چهارمین درجه ایخده دور میشه. جوابی بهترین برات میدونی از 4 مثالی که آوردی ناسان دل همین پل که داشته باشی فقط سینی جزیری میره همون پل سینی هموس میبرد. بله правильно بله و خودت در حیات خودت ای همه بسیار در کیسه در جیبک یا که در کاسه نمیدونم در بانک همین آبشی همین سومی زنده چند سوم داشتی نمیدونم 10,000 20,000 50,000 هم خیلی چیزا خاطر زده میاری من کم از جدا راسیگه با که ما هم ذخیره میکنم هم فکری عقیبه نمیکنیم فکری این روز که ما کی هستم که کار کردم 50 دیرم شما میخرم 50 دیرم میگه شه کاسه دا میپارتم پاگاج دستم میشه پاگاج یاسم شما میخرم یاسم میگه با فوراکی تو جامعش میکنی правильно هم میخرم هم جام میپارتم که مقصد برای این زندگی که مقصد نفسک سلوچی میگه یکون نچورن دین ریز که میدونی که مقصد دای زمانه خدمون هیچ کاوز نمیبره 50 سوم یا که 100 سوم بتا میگردیم میگه قرض بتیم میتونم نمیتا ندارم موزی خدموده تیمایی بافشی رفته سای گیزالا رفته سای همین ندارم چیزی خوبه که اما میگم ندارم نمیتام ده اگه این دارم من خدا شگر پشکی страховка ما هست ایده که نچورندین گیفته موندگی لیکن نمیگی که آبشی در حیات چند قسم داشت یک باره این صفره رو نمیگی گفته این نیستی این صفره میگم که نگوی خوبه سکریتی بمونم که تمام ایرم کاری بهترینه انا که نگاه که یه بار دیگه من خاطر هستم میدونی در بارم چانسم دارم که چانسم داری یا 20 ما تو یا 20 ما تو تنگو تا میبری یکه که 21 22 25 28 سومون کارتا 28 سومون با کارتا داری کارتا هم دارم که کارتا دارم ما که تاری صغیره فریب کن نیست خدا را شگر یعنی که است چیز داری کاستا نشون دادنی 80 سوم نشون ندی ممکن است کاروچی خیلیش میکنیم حاضی این زمان همین کاسه تای правильно метова фокус на капа یگون خنمی کپا خیلی سکرینش هم میمونیم خیلی چی سکرینش هم میمونیم خیلی همین 80 سومون و 36 دیرم ای 100 سومون правильно با 8 سوم دیگه значит 108 سومون داری
باز این زمان دیگر سون نداری کسب ندارم همه قسم ده حیات داری همین 108 سامان داری رایل نه خواسته سریوز نگفتستی سریوز یگان که در دستی اوچا در دست یگان کسب بانک دام سون نداری نه بانک دا واپشه سون ندارم اکا خیلی برات ما خیال میکنم که کسایی تر داخل برنامه دا هنیخ پر کردن در کاره که خیلی نکرد نمیشه برات خیلی ترم یک جوان باید زن گیری و غیر از آیفون تالیش کردن و غیر از آیفون تالیش کردن و جیبک تا پر میکنم که خیلی ترم یک پلان دوری ندوری پلانوی من خدا خواهد کجون در آینده بخوام اون قدر مرتبه بلند نیاو در این پسترکوش میفورم یک چیز شخصی خدمت داشته باشم که مثال یکم مینی مارکت یگان تجارتچی داشته باشی چیزی که کپت میکنه پرایل کم کم بله یگان نانت بتا بله در آینده اینمی هر سش یک تشریف بر مینی مارکت خودخونه او برنامه چخچه پوچه بوده گفتی من بیزنس میکنم تا مثال خودخونه دار شاورما این پروسه تیمه بود پرایل برای جلب کنی دقت جلب کنی مثال مقصد من گفتم که اگه رستم مقصد من در کامera دیگه شخصیت اونه که من پیش وقتی که سریوز نیازی خدمو سریوز نی ابراشات کنیم یا که شوخی ابراشات نه اوزی ما فقط براتان سریوز نیم یعنی که همین کامera گیرون میشوه اکتورسکی ماسترستوی شهباز ریسک مقصد образ намедрои правильно ана ки нигоҳ ки шаҳбозҷон як савол метам ад души фақат ҷавоб те брат ина шоу барномаи чахча гапшаб се серия бромад гарени базалитет кард гуфти хеле топ першид правильно ҳама ҷода тичид вот пешаи чӣ хеле буд набуд брат дар куҷо буди набуди намедонам брат ман тра кофтам ёфтам овардам дар барнома шинондамад просто савол дар чист мата савол медате конкретно ҷавоб де баъди барнома фарқияти урвени популярности хита дигаргуна ҳис карди ё ки на яъне ки хит карди савол ё ки не баъд аз барномаи чахча гапучап думка дарафти брат баъд аз барномаи чахча гапучап популярный агар аниқ популярный шидӣ бисёри баъд бади популярный яки барномаи чахча гап ботра космос да буровардак ҳамин чиза ту ҳис кардӣ خیلی там таклифо шидан ози там зангир мезан биё бирем ака норак бирем варзо бирем исуса ма чай шотимо ҳами чиза як ҳам тарак нашрте шаҳрте ёки нашрте шаҳрте рости гап баъд ай барнома хела реаксияи дигам омад ки действительно мардум ҳама согласовато дар шаҳбоз кардан ҳама трап вперёд гуфтан дар ҳақиқатан якумин дараҷа ки ҳармати шаҳбоз дар ҳамаи мардуми тоҷик ва мардуме ки ай ватан берунен ай танаи падару модара зану фарзанду гулаку мақсад дурен якумин ҳармати ма ба ҳама одамоай ки действительно дар ҳақиқатан реални дастгирӣ кардем шаҳбоз мегада дастгирии шумода ма худам ростии гап дар ҳаяҷон мондам дам гирифтам слишком бад энергия бой сари нав мотивация мақсад нигоҳ ки ма брате ки қатъин бад ма ай пашти ҳамон братам уже ба зону ғалтидам ай сари нав ма вақте ки ма гуфтам бе ма қатъи ҳамин мардаки хуб ҳамин нав уже чанд сари сол набуди хидадака қатъи ма яъне қатъи хидадака бе мегум ма қатъи акаи рустама шуруъ мақсад барнома бикунем ҳамон мақсад я чунин чани бата зиндагӣ ани мешава не да айраҳ мезана ки ту накун ту ҳамкорӣ накун ту итари накун ту тари накун какая разница гуфтам ма нун даҳану мақсад ҳамин зиндагӣ
ай пашти ҳамин интернет аяка честна гап шо ман мақсад мардума на фреб мекунам на конкурс мегзавонам на гив мегзавонам ягон чӣ намекунам фақат сиёмка ҳамин сиёмка мекунӣ ҳамин як сум ду сум меёбӣ ҳамин фақат чизи дили хид ман мекунам ман ба шахсияти ҳеҷ кас ҳамин якумаш кор надорам ҳуқуқи гап задан ҳам надорам мақсад тоис бигем зури баъд як бора энергия омад мада мардам мада энергия додам бо ранги адреналин заряд шудам ай сари нав хиёл кардам ба даниё омадам ай сари нав ба по хестам на самом деле ман действительно даҳми гапи мардам действительно роҳат кам ҳамин гапи Шаҳбоз намарам тасдиқ мекунам ҳамин мардум ҳамин мухлисо акам ягон вақт подписчикора даже подписчик намегум даже мухлис намегум барое ки ман мисол артист нестам фақат бародар гуфта муроҷиат мекунам подписчикода бародаро инами шумое ки шумо моро тамошо мекунед ки агар ҳамин майли просмотр гира не ки вақти таги просмотр дар хеле ҳақорат боша ко намефорад дига ҳамон чиз лекин просмотр нагиравӣ не ки дуруни ҳамин комментария ко пари ҳамин шеринар ҳамин чизаи ҳамин хуб менависанд ко на самом деле шумо моро мебардорен ман шумо серьёзно гуфтаистам ҳамин шумо гуфтаен ки мисол Шаҳбоз дар кора ина Шаҳбоза як бори дига розӣ карда шинонда рафтаистем ва шумода аз фурсати муносиб истифода бурда як бори дига раҳмат мегӯм барое ки ҳамин шумо ҳастед моро тамошо мекунед ки мо ба ин қуллаҳои нахелӣ бигем интернетӣ каме ҳам боша мерасем ҳамин хотир раҳмат калом миннатдор в общем та айма баъди барномаҳо розии брат акама эса айнами ай замин то осмона бигем хато намекунем розиём ки действительно энергияро якмин дараҷа худа ташкил кардива ва мардум ин чиза ба худаш дастгирӣ кардан реальный мақсад чӣ кардан дастгирӣ кардан падешка кардан подписчикҳо чанд қабл дар инстаграм пешаи барнома 27000 ака 27000 ҳозир чанд қа шидан ҳозир 40000 ака 40000 чихелай брат як ҳамин бародарои худмора як илтимос кунем 450 кунем фақат инстаграма коми мора кади Шаҳбоз дастгирӣ кардан мехоҳа марҳамат ина инстаграми Шаҳбоз ина инстаграми ма стили хид кади инстаграми хидта брат ай мара не ай хидта я реклама гизала ки бародарам ма медонам ки дар ютуб садҳо ҳазор одамо инстаграм дорен вале инстаграмои моро шояд намедонен ки подписка намекунед мақсади мо ҳозир 40000 подписчикитра 50000 кардан марҳамат мардум ҳама каса немедленно досрочный это моя информация на 25 года медроин секин майда када аиста обуна мешавед страничкаи ман Шаҳбоз як нақта тж медроин поинак да медроин немедленно ай ҳамаи системаи ауксиони космос ракета обуна мешавед окей ну тогда договорились базара нету всем удачи I love you thank you very much мы таджики никогда тормоз у нас таджик не работает навсегда газуем никогда не тормозим период космоса ҳамон гафтам не ки хичид братан газуем хичид баъд чи ту бераҳми фаҳмиди ҳамора як бор дига бародаро ва духтарако ҳама каса гӯш кунен и тексти гизалай бада эра бояд я арӯсе ки мақсад мара кидат карда буд бояд амо арӯсу мехондак барои ман не ки хай сабабе ки беарӯсем ба ма худам айтани арӯсам гирифта хондаистам ҳамин байда мехонем я 4 ҷумла 6 муддаам бигирем рафтем истироҳат кунем ту бераҳмӣ дарди дил ма намефаҳмӣ ту бераҳмӣ дарди дил ма намефаҳмӣ ту бераҳмӣ дарди дил ма намефаҳмӣ
نمیفهمی درد دل من نمیفهمی تو به رحمی باشیم برات همه خیلی باید هستن نسان دلی همه خیلی باید نسان دلی هستن نسان دلی من خودم تیرامینا در برنامه پیدومت کردی من تویی را نمیدونستم ای باید هست و بعد ما یک کمی زودی رسیه بودم اکا پرارف توجیک بده که چای فان کنه وارا بسیاری بعد کارم میفهمم فهمیدی بشناخته که نه قصوزم میشناخته که بسیاری بعد کارم میفهمم با میگشتم بعد هم خیلی نگاهش میکنم تو به راه میگفتم تو به راه او خودش نمیدونه ما چی گفته سمانش که به راه بعد کارم میفهمم و خیلی بعد هم باید گفتم درباره عروس عشق عاشقی گفته عروس پرست обычный عروس گفته یا که نسام دل داره یا اینکه داشتی دختره که مثلا هست مثلا عروسی که مثلا کارش میگردی تام گرد سیده میکنی جوچکش میخری تام چی میگه ماروج میخه سیده میکنی это одно اینکه باز دختر داستانی که خیلی دل تدودگی کو براش любовь да تیاری هم خیلی عروس داری یا که داشتی سخن اگر درباره عشق و عاشقی داشتم نمیگفتم نداشتم داشتم عاشقی بد چی بانه بد یعنی ازی نیست عاشقی نیست یا اینکه این منه همو دخترک نیست خصوصا او بگه ما را ترک کرد وقتی که ما خدمت رفتم بعد اگر 6 تا بود گریه کرده بود ده توای گریه کرد که شعبوز جون بهتر نمیتونم بهتر زندگی کردن نمیتونم 2005 بعد شعبوز برات باز ما تا جای برده سنگی اونجا نه مغازه نه رستوران نه یک چیز دیگه همین خاطر ندر اومدیم همون 80 تومانی که در کارتر بود کو همودا این همین چیزا را گرفته یکم بوتربروت یکم خود دو کای کنیم اینا خیلیش میکنه چی بوده چی میگم یخ کدایی بوده انا تایش میکنیم آوش نکی زیادتر بوده آوش بس کارش تیموی بودگی میکنیم برای لازم میریم خودداگ بچه های خیلی یک تیمای رستوران پیستران نکردیم اگر این دور اخر به رستوران روی دور است اگر چایو یک روزی یک جایی اومدیم که همین فقط خودداگ میخوریم دیگه تمام 5 minut پس خودداگ‌های ما تپا تیار میشود مردم خیلی با ارشیب کنم میکنیم ما در لبای جامعه دیلمون صفایده سرگزش و در اینجا خاطرتون میکنین اینستاگرامی شهباز اینستاگرامی ما نویسگی همه کس آپت میداریم یک تایی ابونچه و یک کامنتاری میپرتیم میگیم که ما یوتیوب اومدیم خب براتیک ترا 50,000 میکنیم برات از 40,000 50,000 میکنیم в общем خریدار کردیم که بیا لایف خاک نشون تیم کمات ده در درونی ما سایسکا جوشاندیم کامی اگر همین کار نکردگی باشه یاد گیرین قاب که برات یه قاب دست نشونو اینجا خیلی رایمه بو بیا ایشه قابش که غلطی اگر میغلطی بهتر میگیفتمش میخوردمش ای شبوز
شابوز اما وقت دلش صفای مردم با خدمه تری آدم نیستم که دو شو اوج айтанҷа дига одам мешид ку айтанҷа дига одам мара ресторан бар исусуми чи мара систематизация как фан кадести мегу фамиди лекин популярный бадагит ай бисёр популярный года статусш баландтар ай брат бош инама статистикора гирифтам ина мусора мегирам брат бародари азиз раҳмат калон ҷӯшонема азур раҳмат хоб азур рамат худо шербач гап хат надорум чё Lekin ya sev ta padarka ve girme şava. Mehmet Donuşkami te gişnay. Шабос. Ока. Дабораи духтари дӯстдоштат гап задаста будем. Суханка кияю, чияю, барои чӣ тара тарк кард? Ту чӣ кам будӣ дорӣ ки таркат кард? Ва ира ози ту по кайфу нақл мекунӣ ёки аламовар? Аламовар. Нақл ки брат. Хулоси гап ҳамус сага дафт намекунам. Я сангаш буза камерачи браво. Неҷа саг бисёр ай брат. Ӯ ҷадам на гӯспандо. Як надав я ягон биза вахра ба безе мешава. Хулос арӯз машуқаи ма беҳтарин машуқа буд. Ҳар рӯз баром гария мекард, хай 10 соқати шошқӣ кардам, на? 10 сол хай нигаҳаш мекардам. Хулос нигаҳаш мекардам, усу системаш мекардам, гап-чап мекардам. Ай ҳама чӣ таъминаш мекардам. Оча-оташ медониста. Ака надоштаву, додар дошт, додарош ҳардаш мешиносонам. Кай вақте мерафтам, встречата мекардам. Мерафтам, қатиш мешидам, мехестам, мехӯрдам бубои чӣ. Нигаҳаш мекардам, айлабои чӣ таъминаш мекардам. Дӯсташ медошти, ӯрам тара дӯст медошт? Ӯанин дӯстам медорам. Ҳис мекардӣ ки ӯ тара дӯст медорад? Ака вақте ки як чиз дар зиндагӣ сабаб мешавад, баъд ҳама чизоро мефаҳмем аслан. Хулос ки ман дар зиндагӣ баъд хизмат рафтам. Пешаи хизмат рафтанам баром гария кард, шаву рӯз ба телефон алло гапзанӣ ва осон система мекардам. Бахшиш. Ҳеҷ куна мекардам ака. Хулос гап ака чӣ кардем? Қатъим ҳар рӯз души чахчах мекард. Гария мекард Шаҳбозҷон, ман бе ту наметавонам Шаҳбозҷон. Бе ту зиндагӣ ҳичӣ нестае гуфт. Ман то қадами ҳаётам дар ҳамин зиндагим тара дӯст медорам. Хела баром гария мекард, хела. Аввали букваш се ай. Се ай. Номаш? Буква се. Номаш. Хулос гария нола мекард. қасами дунёиро ба учову ба оташ мехӯрд, ба додарош қасам мехӯрд ки оянда ман мехоҳам қайта бошам. Ман мегуфтам ки маним ранги та. Яъне вақте хизмат рафтӣ кадиш алоқада будӣ? Чанд моҳ? Почти дуган 10 моҳ. Баъди 10 моҳ ай связ ӯ гум шид ёки ту гум шидӣ? Ӯ гум шид. Ҳозир ҷудае? Намедонам. Ростии гап намедонам. Чӣ ай хизмат омадӣ ягон бор алоқа набаромадӣ катиш? Ай хизмат биромадам ман. Қатиш як бор, ним бор занг задам. Қати хонагиёшон гап задам ман. Баъди ҳам хонагиёшон гап задам, баъд чӣ кардам? Гуфтам Москва рафтам гирека. Ман медонам ки ту ях кардӣ брат. 1000 сомон ай гонорар чӣ шид? Чӣ мегӯяд? Минусид брат. Без проблема ака. Хулоси гап ака дига ҳамита интересиятш накардам. Як бор мо хизмат биромадам, як бор дига хонашон рафтам, боз зайто дил мекаша ку. Дил ки кашид бор рафтам, як бор дига интересият кардам. Хай гуфтам хай чизе бад набад ҳамаш гузашт рафт. Маним фромӯш мекунам, таним фромӯш кунам. Биёй сайр набо. Дидӣ чи ягон бор? Не, надидамаш. Ҳамин ният кардӣ рафтӣ? Ҳамин ният кардӣ ёфтаниш будӣ? Рафтам хай хонагиёшон қати гап задам. Гуфтам чӣ кунам? Москва рафта гай Россия да.
Усусу. В общем, найдиша дига. Надидам. То ҳозира найдиша. Ҳозира надидам. Чанд номер бахшиш пурсидастан барои ки касалам. Вот. Шабос, нигоҳ. Ҳамин дӯстдорӣ, ошиқӣ, ҳамин темаи я темаи ҳастаги нами сирона мекашад. Бале. Ау тема хита бой ҳо, бале бисёр мисол дар зиндагии духтарон мешавад ва ғайра, не ки якта единствен ҳамин дӯст дошта якта мешавад, а? Фаҳмиди? Яъне ки мисол мешавад ки нигоҳ кун. Ина дӯст доштат, инаҷа бо 10 паричаи дига. Фаҳмиди? Агар дӯст доштаи ту чени и париё хушром набоша, не ки ту ира дӯст медорӣ ку, хиёл мекунӣ ранги ангел метова, ранги фаришта метова. Яъне ки дар тарозу монӣ всё равно дӯст доштата выбират мекунӣ, да? Вот. Ҳамин дӯст доштаи ту духтарак ба номи С ҳам хеле дӯст дошта буд. Чӣ? Яъне ки ҳамин чӣ дунё дар духтари хушрӯ бошаву ва дӯст доштаи ту боша, ира выбират мекардӣ, правильно? Яъне ки сахт дӯсташ медоштӣ, правильно? Ана ки нигоҳ кун. Ҳамин бисёри шербачакора яке ҳамин ошиқӣ мешканаву яке зиндагӣ. Ки бисёри шербачако хачуна действительно бой метавон. Фарз кардем ёфши духтар, ҳамун духтар. Лекин ай байн чанд қа гузашт? 1 сол 3 сол гузаштаста? 4 сол зиёд. Баъди барҳам хӯрдани ошиқитон 4 сол гузашт, правильно? Нигоҳ кун. Фарз кардем ки духтарака ту ёфтӣ, чӣ буд, набуд, мехоҳӣ ки чӣ бошӣ? Не. Чего? Дига намехоҳам. Чего? Сабаб? Барои ки дилам мон уже всё. Дил ки шикаст ки бахра дига вообще о дила дига пайваст кардан намешавад. пайваст карда ё ки сваркаш карда намешавад, ки о дил бичаспа бабрад. Хоб, кай зан мегирӣ? Насиб иншоалло. Ният ҳаст? Худо хоҳад чӣ ба наяка. Ният дорам. Ният дар соли 2026 бояд ман зан бигирам ака. Ниятам нем хеле ака. 26, 25, 26. Понятно. Баъди асоб ҳаст. Понятно. Нигоҳ кун брат. Ман шароитҳои хоната дидам, шароити хита дидам. Вот, хай хонангиёт кати, ҳоҷиона кати, ҳоҷи кампир кати шиносам мисола. Ирӯз не, у рӯзо шинос шида будам. Меҳмон мо кард, як бурда номуша хӯрдем, чой додем, калбаса, палбаса, тамҳи суса жарид кардем, хӯрдем, бо сиёмка кардем дар хонатон. Вот. Инами очат, хонагиёт. Коре ки ту мекунӣ, медонам вообще ту чӣ кор мекунӣ. Медонам ки бачаш ҳамонқа популярное дар ҳаёт. Рости гап. Дар ҷумҳурӣ. Бивиёҷии ман намедонам. Намедона? Намешна телефони намешна. Не, намефаҳмам. Якумин дараҷа телефона сарфам намерава. Дуюмин дараҷа хай апом аком ҳастан во медонанам у қасоз не. Фаҳмо. Нигоҳ кун. Ҳозир инстаграмда ту ҳозир сахт популярни одамӣ. Духтаро менависанд та? Ава. Ба кадом таклифо менависанд? Ба кадом мақсад духтаро менависанд та? Барои сиёмка, барои ошиқӣ, барои встреча, барои чӣ? Бисёри духтарако типа ака ба гуфти ҳамон духтаро типа издиват савори мақсад медроям менависанд. Типа хиёл мекунам ки ман ягон беақлам, ягон кантужим, ягон сарзадаям. Ки ман намефаҳмам. Духтаро бисёртар ака мара ҳамин ҷои слави ма мекунанд ки ҳар рӯз типа ту мора ака реклама бикунанд, ту мора историс бикунанд, лекин интарин намешавад. Хеле мекунанд ки ту соддаи, типа тура тов метавонанд ки чтобы тура бепул рекламаш типа ака ман типа ма қабул кунам, ма хатшон гап занам. Короче, ай ту духтаро мехоҳанд ки фақат актив да мехоҳанд. Як ба манфиати худшон. Актив ами. Активта, манфиатта, популярни гитра мехоҳанд. Анаки як саволи дига. Ай популярни будани худат суистифода бурдагӣ, яъне мақсад ба духтарон, яъне ки мисол популярни интернетда шинос шида, карти ягон духтар встречаться кардагӣ, ресторан, ошиқӣ. Васи гап не. Не, вообще. Вообще ягон духтар кард встречаться кардагӣ нести. Не. Лекин ту медонӣ чандҳо духтаро омада менависанд, фаҳмидӣ? Дар бораи ту.
Вот, меган ҳами одам гарини мақулай мунам. Фаҳмиди? Ҳам приколош, ҳам рафтомадош, ҳам рафторош, ҳам стилаш. Фаҳмиди? ҳамин хотир ту бояд бидонӣ ки дега охи травма ягон хе урод нести, ту гарин симпатични пацани. Фаҳмиди? На самом деле хеле и қошаби, и брутаби. Баъд братан тура да бруто дохи ҳама ошиқан. Фаҳмиди? Гарчанде ки ҳозир ту мисол риш мондагию, не ки ба ҳар ҳол. Ма рости гава кажун ба худу қасан чихе бугум. О мақсад қаси ҳама ягма ка. Як каса як азга боло намедонам. Ма барои ки дилам софа яка. Дар зиндагӣ дили ғараз надорам. Дили сияҳ надорам ки мақсад ба як азга зарма бача кунам, ба як азга зарани биёрам тари нестам ма. Ма шекронаи алло ки айма тоис бигем фоида аним набоша оне кем кирдори хуб дар дараҷаи аввал места ка. Кирдори хуб, рафтори хуб дар мартабаи буланд қарор дорад ка. Ҳар як одамизод мақсад ҳармати эҳтироми худаш дар худаш мақсад бениҳоят дар дараҷаи зура ка. Ман мақсад дар ин чизо худам қоилам ки дар раву рӯ миллион одамо мақсад маро нигаҳ мекунанд, миллион одамо мебинанд, қатъи салом алейк мекунанд, лекин қатъи ҳама ягем ака. Красавчик. Шабоз, братик. Соли 25 сар шид. Нав моҳи январ тамом шид. Дар оянда бо 11 моҳи дигай. 11 моҳ ту чӣ ният дорӣ, чӣ план дорӣ дар ҳамин ҳаёти шахсит ва дар ҳаёти соҳаи блогерит? Именно ба кадом қуллаҳо расиданӣ? Ман рости гава ка дар ҳамин любой ҷо бошум набошум ҳармати хидмат дошта бошум. Бас саима тамом. Мисол чӣ бугум? Аки ӯ қадари бад, звери бад аншидан дар кор неста ки мақсад ҳастанд одамое ки пешравии маро намехоҳанд, пешравии тара намехоҳанд. бале. мо худмон мо интари мардумем ки мақсад пешравии якдигарро намехоҳем ака. дар дигар давлатҳо нигаҳ кунед, як кас мебуроя намебуроя резка ҳама ядгариша падешка мекунанд. падешка мекунанд ака. Фаҳмидӣ? Дар хидмат барои чӣ ҳамин чиз камтар? дар хидмон айдасае ки ба якдигар бахилем, мо ба якдигар рост намегирем. Якдигармона на ҳозир ман например гап мезанам мардум, ина ма ина ин мардака намехоҳам пешравӣ шава. мефурам лақмаи даҳани ина мирам ман бигирам. мефурам зиндагии хеш надошта боша. мефурам ки пон худ бич боша бирава. мо анам хеле ниятҳо дорем. барои нами қака ма намедонам дигар дальнейшем бо чӣ гап бизанам. ма ҳамин моҳамеда яче ба қайд гирифтанем ва хуш карданем. ҳамин одамое ки мисол ту гуфти ку як каса пешравиша намефураш, бахилиш мекунад ку. И одамо именно и шахсан фикри май нигоҳ кунед. шабоҷо ман хиёле мекунам ки ҳамин одами ба худаш серае ку пулдор, лойдор, кор дорад, ҷо дорад, зану фарзанд, оила, хона, дар мошин дорад, зиндаги обод дорад ку брат. Ягон каса бахил надорад. На хештаврош да авлодош да, не ягон каса. Фаҳмидӣ? Ина тасаввур ки нигоҳ ки брат. Ина ман мисол айта зурам. Озӣ мара мисол мебиёрам. Фаҳмидӣ? Ёки ина оператор муҳтарам оператор мо аймода зурай. Фаҳмидӣ? Ёки ина бародар ки ина гузашта рафтаист, ҳаёташ зурай. Фаҳмидӣ? Шкамаш серай да кисаш сум дора ку. Ма утра шапидаги интерес мо надорам. Ано бахилии ки наму ту гуфтаисти ку ки мекуна? Ҳамин одамое ки нами тами сер нестанд. Фақат нами ҳаёт братан менолану чиванамо зур шидестай, айма нашидестай. Фаҳмидӣ? бале. барои нами қадр ҳаёт дар зиндагӣ дил соф. Одами счастлив, одами ҳами счастливе ку брат. Одами счастлив, одами бабахт. одамизод ҳама вақт добрӣ бояд бошад. Одами бабахт
бадбахти ягон кас дигара брат чӣ намекунам. Фаҳмидӣ? Шаҳбозҷон, бародари азиз, хеле суҳбат кардем, каме ҳам боша. Умедворам ки наи бародарои азиз ки дар YouTube ё ин ки дар Instagram ё ин ки дар дигар платформаҳо тамошока ҳастанд, каме ҳам боша дар бораи ту нисбат фикршон алиш мекунанд, барое ки ту рӯз ҳа ба ла накарди брат. Фаҳмидӣ чӣ хеле ки дар ҳаёт ҳастӣ. ман мехостам ки тура одамонам хеле қабул кунанд ва дигар тарафи медаля, дигар тарафи тангара, дигар тарафи Шаҳбоза вот шахсиятша будона. Ирӯз ту на Мандалайзия гуфти брат, на ягон чи. Шаҳбоз, ман медонам ки ту ҳазорҳо нею миллионҳо дар ҷумҳурӣ мухлис дорӣ, одамое ки тура мешиносанд. Фаҳмидӣ? ҳурмат мекунанд, иззат мекунанд. Ва ман медонам ки ай Германия, ай Франсия, ай Америка, ай Россия, ай хориҷа туда бисёр мухлисот менависанд. Фаҳмидӣ? Мисол респект чӣ мекунанд, респект роид мекунанд, ҳурмат роид мекунанд, ягон чизи сухани хуб мегӯянд. Байни ҳаваида одамое ҳастанд ки мисол чӣ мегӯям, ягон падаркад рӯи кардагӣ бошанд, ё ки рӯи кардагиянд, ё ки нияти рӯи кардан доранд. ҳастаю хеле одамо ҳастана, просто ма ки қабо сарфами хеле падаркора графтан надорам. Ака мақсад мерай аэропорт, намедонам кира чӣ меги, айкиҷо чӣ мекунӣ мегирӣ. Хеле агане мегам ки хеле чизо роид мекунем. ҳастна одамое ки мисол плаки падаркад мекунанд ё ки кардагиянд. ҳастан хеле бародаро ҳастан, бисёран хеле бародаро. ростии гап пеш хай даври пеш картара қасоз намефаҳмидам. Мегуфтанд ки дар картар мефаҳмем. Карта намефаҳмидам. Лекин намефаҳмидам. Карта надоштӣ? Картаи чизи шахсии хидмат кардагӣ макардам. Уже карта дорӣ? Карта дорӣ метавонанд ки бемалол коме метавонанд ки мақсад падаркошан рӯӣ кунанд. Бошем бачако, чӣ гуфтанем? Шароити Шаҳбоза тамошо кардем. Хона дар насиб боша зангираи ҳамин сола, худо хоҳад 26 ам боша исуса. Вот. Худаш практически хонаша нигоҳ мекунам ва ман медонам ки мадам чанд одамо нависта будам. Мара медонӣ амҷа як гап бугум бизгарам бурам. Як бародар нависта буд чизма Шаҳбоза хориҷа таклиф кардан. Як бор гуфтам таку. Таклиф кардан, ма гуфт билетоша метем, иша метем, уша метем, ҳам биёя. Мо айҷа там чӣ расходи меша, чӣ кайфе ки мекунам, мо ҳамаша расходша метем гуфта. Ҳамин просто биёя пеши мо бирава гуфта буд. Ба ма у бародар да ҷавоб додам ки эй бародар, ти билети ира мегирӣ, и мерава полн рост, кайф сафои мекунам, расходша метии. Не ки ауҷа чӣ хеле мебиёя, ина хеле мебиёя. Гуфта будам, яъне ки де чиликша бинизда дохта бечи мебиёя, бехоли мебиёя. Ман гуфтам ки бародар, ҳамин як гонорар кунен, мисол фалон сумаш битен, ин сума гира да дасти модарҷонаш бита, ба худаш бирава, качимо дам гира биёя. Яъне чӣ гуфтанем? Ҳастаем хеле одамое ки мисол мухлистанд. Фаҳмидӣ? Ҳаста одамое ки намин фанаттанд, ҳаста одамое ки вай барои ягон хе манфиат не, ягон хе ай ту вода ҳичи дар кор нестай. Фаҳмидӣ? Просто мефара ягон хе падаркачарои кунан и так дале. Вот коме байни шумо да агар именно Шаҳбозда ягон падарка роӣ кардани бошен, и на и гадоӣ нестем, сразу шуморо мегӯям. Респект, ҳурмати худтон агар ё ки падаркатон роӣ кардани бошед, дар описания рақамои ки шумо метонен падаркатона Шаҳбозда роӣ кунен. Як бори дига тасдиқ мекунам, як бори дига хотиррасо мекунам, и маъюб нестай, мо ира барои саломатиш сум ҷамъ кардем, сум ҷамъ накардастем. Як бори дига гуфтастам ки коме жиланка дошта боша, падаркатона метонем бемалол картаи хижда прямой роӣ кунем. Ана ки ҳамин кати брат оста-оста ҷамъбаст мекунем. Ҷамъ барои ки ҳам дешид, ҳам хунук шид, ҳам ира бима курткама туда додем. Бобшин бачако, ҳаматонда якумин дараҷа ҳазор раҳмат, саломат бошен. Бо шумо буд Рустам Ашуров ва Шаҳбоз ДД11 барномаи Чахчах гапу чап. Саломат бошен. Лайк ва подпискара зле када зер кунед. бародарои худакам, агар шумо то ҳамин дақиқара видеои моро бо Шаҳбоз тамошо карда бошед,
гарени баъд ина супоси капа калон. Як бор дигар хотиррасон мекунем, дар описания бозии маву Фирдавс ТВ рафтестай, марҳамат кунед. Оптом ҳама каса медоем 3 дона мошин дора, 3 дона мошини нормали нею гарени баъд. Ҳамин видеоро тамошо карда бошед, 4 рӯз пас бозӣ шавед. Общее количество чипта 2599 дона, нархи чипта 220 сомон. 10 та гирӣ, 1 та падарка. Рафтем бачако, айнои ман чиптора мегирем ва бурд мекунем.